салом дӯстони канали мо. дар видео лайк монед ва мо оғоз мекунем. дӯстон, бисёри шумо хоҳиш кардед ки либосҳои спортивӣ ба шумо пешкаш кунем. акнун ин спортивкаҳо дар фурӯшанд. сифати хуб дошта даставка ба тамоми шаҳрҳои Россия дорем. барои заказ кардан дар WhatsApp дар рӯи экран буда худи ҳозир нависед ва барои тамошо кардан силкаи телеграм канали мо дар комментария мавҷуд аст. даромада интихоб намоед, чун мо ба сифат кафолат медиҳем. дирӯз сармураббии варзишгари тоҷик Муин Ғафуров нима масхарӣ бо гузоштани як видеои Муин чунин нависаҷот гузоштааст. мо бисёр шод аз он ҳастем ки Муин як аъзои лагери Мераба Двалишвили буд то барвақттар ба пеши Ян бирасад. ин як вазъияти фоидовар барои мо буд, чун вазни Муин хеле кам мебошад ва дар формаи бисёр хуб қарор дорад. инчунин мо шоҳиди яке аз омодагиҳои душвортарин барои баромади боваринок шудем ки рӯзи шанбе барпо шуд. Мерабро табрик мекунем. ӯ воқеан сазовори ин пирӯзӣ буд ва мо низ ба ӯ ташаккур мегӯем ки ба Муин чунин имконият дод. ниҳоят мо баромади чемпиони LFA Муин Ғафуровро дар вазни сабуки UFC интизор хоҳем шуд. дар айни замон ӯ яке аз беҳтарин варзишгар дар вазни нимвазнӣ берун аз UFC мебошад. Муҳаммад Наимов бо нашри як история дар инстаграмаш аз мухлисони муҳорибаҳояш хоҳиш кард ки ба пешвози ӯ ба фурудгоҳ наоянд. ассалому алайкум ҳамватанон, бисёр нависта истодаед барои пешвозгирии ман ягон хел норизогӣ ва ноҳурматӣ накарда истодаам, аммо ман ҳоло барои омадани шумо сазовор нестам. худо хоҳад ҳар кор вақту соат дорад. ҳамаатонро дӯст медорам, навиштааст Муҳаммад Наимов. ёддост мешавем ки Наимов 4 март зидди Дилан Шулте дар муҳорибаи асосии турнири Таф-Эруф баромад кард ки дар раунди якум ҳарифашро шикаст дода даст боло шуд. муҳориба бо Стипе Миочич метавонад охирин карьераи касбии қаҳрамони амалкунандаи UFC дар вазни вазнин Ҷон Ҷонс бошад. дар ин бора дар суҳбаташ бо Teams Sports президенти UFC Дана Вайт хабар дод. он чизе ки ин муҳорибаро бисёр аҷиб мекунад, ин муҳорибаи беҳтарин ҷанговарӣ ҳама давру замон бо ҷанговари вазнинтарини ҳама давру замон хоҳад шуд ки танҳо орзу кардан мумкин аст. изҳор дошт роҳбари созмон. ин муҳорибае хоҳад шуд ки танҳо орзу кардан мумкин аст. ман ҳайрон намешавам агар ӯ бо Стипе муҳориба кунад, касбашро ба анҷом расонад ва дигар ҳеҷ гоҳ ҷанг накунад. тибқи маълумоти мавҷуда муҳорибаи унвони Ҷон Ҷонс ва Стипе Миочич метавонад 8 июл дар мусобиқаи UFC 290 дар Лас Вегас барпо гардад. дӯстони азиз, ин буд видеои омода намудаи мо аз ҷаҳони MMA. то видеои баъди шуду пирӯз бимонед.